Assalomu alaykum barodaroy aziz. Xohish mekunam barodar junoy ma hamин видеоро то охира тамошо кунед. Ана хабари беҳад муҳим бародар ҷаноb. Иншоалло ки ҳар як шумо ки лайк мемонед даи савоб кушен. Боз ма то охира мегӯтам. Ана чӣ хеле ки бародар ҷаноb анин бародарро дар бари мо мебинед. Ин бародар ана Айнояи Ҳамадонӣ ҷамоати қаҳрамон участкаи Пушкин будай бародар ҷаноb. Хоб ози ма ҳамаша маълумотон метиҳам. Ана иҷама номерои падарашон ёд мемонам. И бародар 10 моҳ мешавад. 10 моҳ и асос бигем аввали ки Россия ома буд бигем 2019 омади буд. Хулоса ки баъди ӯ занг мезад хонашон маблағ равон мекард. Ҳамаш хуб ана бигем и уча надора, уча шаид дунё гузаштагия бародар ҷоноб. Я дада дора, дадаш касали рӯи ҷога шуда, фарзандаш ина 10 моҳ шид. Ягон на занг мезана, ягон хабарша надорам бародар ҷоноб. Ҳами лайкмони шумо ва поделитса кардан дар имо, ватсап, телеграм фарқ надора, инстаграм, тикток чизе ки бошад панг кунед бародар ҷоноб. Ҳами мисол музичка душаке бобуҷон амира як панг кунед, як хеши таборшон хешон меша, як хешон мода муроҷиат кард. Дадаш беҳади бад барои фарзандаш мегӯям худаш касали рӯи ҷога бо ҳайси ғами дарди фарзанд. Иншоалло ки ҳамин видеоро дастгирӣ кунед, лайк монед, кадоми канал ютуб дорен савобши сакнед, беҳтарин савоб мешавад. падараш рӯи ҷога бемор ховай бародар ҷоноб. ҳамин бародарро биёрем ки занг бизана ка дадаш гап зана. ман номерои дадаш реҷа мемонам бародар ҷоноб. ай 15 октябр бародаро умуман беноми нишонай ягон бор занг назадай. ана дар заводи дафтар кор мекард, ами Россияда дар заводи дафтар кор мекард. охирон бор занг задай гуфтай пешаш шинос мерам, ана кароч кадом ошхонаи да кор мекунад як ҷурам пешам рафиқа мерам карочи. баъди ами беноми нишон шуда дига ҳеҷ кана медона ӯ куҷо рафтай. умуман то ирӯза занг назадай бародаро. ана и бародар худаш таваллудаш 2000 бародаро. хулос ки 10 моҳ шид ки умуман занг намезана, ҳеҷ кара суроғ намекуна, хонагиҳошон даже намедонанд ки и фарзандшон дар куҷо, мисол дадаш намедона. ана мо дар ҳамин хел як хелшон муроҷиат кард, набошад дадаи касал рӯи ҷогаи бародаро телефона намефаҳма, умуман намефаҳма. бигем ҳамин хелшон мо дар чикард ки илтимос акай бобоҷон чики ҳамин канали бобоҷон медиҳад да биги биброрам ютубда. мо гирифтем хостем ки ба ҳама бародаро бигем ки ҳамин бародари мо ёфт шавава. ана шояд ки ҳамин хелеш навори моро тамошо кунад, ина номерои падарша бигира, як борам боша ҳолиш хабардор шава. ҳамин камедим бародар ки бира куҷои мефора бира бигард, чӣ хеле мефора қати кадом мегарди, не ки оқибат гашта гашта бо мераи ҳамои Тоҷикистон бо ҳамо хонаву дар уҷа мераи чӣ хеле ки модар тай даст додай, кӯшиш ки падар тай даст нати бародарҷон. ҳамин қад мебинӣ ки мисли як бародари худ мебин. хоҳиш мекунам бигард бира пеш падар, айҷа ягон фоида нест. ина мо омадаем дар ин ки ғарибием. барои ҳамин бародар битони бира ба худо пеш падарат бира, ҳозиам вақт дорӣ, падарат ҳолиам ҳаст дар ҳаёт, метавонӣ ки бира бародарҷон пеш падарат. падарат бемора рӯи ҷога ховай, ана умуман қуввати корӣ надора. чӣ хеле ки худат ина медонӣ, ана модар тай даст додагӣ, кӯшиш ки падар тамай даст натӣ. хоб бародарҷоноб, бори дигар ҳаматон хоҳиш мекунам кадоми лайк намондаен, лайк монед ки ҳамин видео панг шава, то ҳамин бародари мо бигем ёфт шава ва пеши хонаводааш бигарда бирава. хоб бародарҷоноб, дигар намедонам хай аввал охираш худо, яке
من میدونم که برادر یک جای است انشالله که ما را تماشا میکنه. من نه ملایم نه یگان بگم که معلمم نه یگان، چی پروست رنگ شما یک انسانی عادی مثل یک برادر خدمت میدوده را علمه مایده خیل یک اکای خدمت میدون برادر که اولی هم وقت است بگر پیشی تاجیکستان پیش پدر مادر داره، پیش پدر داره وقتی مادر تای دست دادی پدر تای دست نتی برا پیشون پیش پدر داره خانتی راستش باشی به حد بگم که وضعیتش بزیبای خداوند شفای کاملش بده. برای این برادر آخرون بار میگم زنگ بزن پدر تای حالش پرس بلیت بگی برا با پیشه. خیلی برادرو کدومید که اگر این برادر دیده باشین یکان جا بشناسین خواهش میکنم که همین نوار را به هم برسونین که همین نوار ما را ببینه بگرده پیش پدرش بروه. در کجای هستین رنگ ما چی در مهاجرت این برادرو یا اینکه در تاجیکستان در وطن عزیزمانیم در کجای هستین برادرو الله همتان نگهبان باشه. بخشش برادرو که من کارو مگیم کمتر بفرایم یکی اگر خطا شده باشه عذر زیاد خیلی کدامید که در مهاجرت نفهمینی چیز را یکان گپ خطا گفته باشم همه ما عذر میپرسم برادر جانو. در کجا هستین الله همتان نگهبان باشه. در حق ما دعاگو باشین برادر جانو. خداوند همتان نگهبان باشه.